Обратились на городскую станцию скорой медицинской помощи. Пожалуйста, не кладите трубку. шаҳрвандони тоҷик ки то рафт бештар шиносномаҳои Русияро мегиранд, асосан маълумоти олӣ доранд ва мутахассисони ин ё он соҳа мебошанд ва ин таҳдиди асосӣ барои кишвар дар робита ба хуруҷи зеҳнҳо аст, гуфта шудааст дар маводи нашр кардаи Радиои Озодӣ. Дар байни аксари одамоне ки шаҳрвандии Русияро аз аввали соли 2016 то 3 моҳаи аввали соли 2020 гирифтаанд, тоҷикон дар ҷойи сеюм қарор доранд. иттилоъ медиҳад РБК бо истинод ба омори Вазорати корҳои дохилии Русия. ҳиссаи онҳо дар байни шаҳрвандони нави Русия 10% ё ин ки 146,000 нафарро ташкил медиҳад. нашрия суханҳои муовини собиқ хадамоти федералии муҳоҷиратии Русия Вячеслав Поставнинро иқтибос меорад, ки тамоюли афзояндаро бо қабули консепсияи нави сиёсати давлатии муҳоҷиратии Федератсияи Русия барои солҳои 2019-2025 ифода кардааст, ки ҷалби 5-10 миллион нафарро ба Русия пешбинӣ мекунад. аз соли гузашта тамоюли мазкур ба зиёдшавии шумораи шаҳрвандон бинобар вазъи душвори демографӣ шурӯъ гардида буд, қайд кард коршинос. то ин вақт дар минтақа ҳар сол 200-300 ҳазор нафар ба шаҳрвандӣ қабул мешуд. дар оғози моҳи октябри соли 2019 Русия тартиби гирифтани шаҳрвандиро барои мутахассисони соҳибихтисос дар сатҳи қонунгузорӣ содда гардонид ва ин ба гуфтаи коршиносон аз кишвар хуруҷ шудани зеҳнҳо ва нарасидани мутахассисони баландихтисос барои кишвар хатари ҷиддӣ дорад. масалан, соли гузашта собиқ вазири маорифи Тоҷикистон Нуриддин Саид зимни нишасти матбуотӣ дар бораи нарасидани омӯзгорон ҳарф зада буд. ба гуфтаи ӯ аҳолӣ меафзояд ва бисёре аз омӯзгорон ё ба нафақа мебароянд ё ба рухсати декретӣ ва ё кишварро тарк мекунанд. гузашта аз ин тибқи маълумоти Вазорати Тандурустӣ, дар кишвар норасоии шадиди кормандони соҳаи тиб ба хусус табибони оилавӣ ба назар мерасад. тибқи гуфтаҳои собиқ вазири Тандурустии Тоҷикистон Насим Олимзода, шумораи мазкур 79,7% аз эҳтиёҷоти асосӣ ташкил медиҳад. тамоюли мазкурро наметавон муҳоҷирати оддӣ номид. ин яке аз роҳҳои асосии хуруҷи зеҳнҳо мебошад, зеро дар ин барнома афзалият ба мутахассисон дода мешавад. Тоҷикистон кишваре нест ки дорои нерӯи бузурги зеҳнӣ бошад. агар Русия мутахассисони беҳтарини моро бубарад, дар оянда ин оқибатҳои манфӣ хоҳад дошт, мегӯяд коршинос Иршод Сулаймонӣ. ман ин кор намекунам, мутаассифона аҳён ин хел ҳодиса